ҳисори Бостон як гӯшаи аз сарзамини тоҷикнишини Тоҷикистон дар тӯли таърих ва имрӯз буда маконест мавриди таваҷҷӯҳи хосу ом. ҳисор дар қисмати шимолу ғарбии Душанбе ҷойгир буда, яке аз минтақаҳои фарҳангиву таърихии тоҷикон аз дербоз то имрӯз дониста шуда, нақши устувореро дар пойдории фарҳангу тамаддуни мардуми тоҷик иҷро мекунад. аз кӯҳанрӯзгор мардумони ин минтақа ба ҳунармандиву косибиву кишоварзӣ машғул буданд. дар ҳисор маданияти моддиву маънавӣ хеле баланд буд. сарчашмаҳои бостонӣ, устураву нигоришҳо ва бозёфтҳои пайдогардида шаҳодати онро медиҳанд, ки ҳисор сарзамине будааст пурганҷу шодоб ва заминҳояш ҳосилхезу пурбор. мардуми тоҷик дар ин шаҳр дар тӯли ҳазорсолаҳои таърих бо фарҳангу тамаддун, расму оини хеш рӯзгор ба сар мебурданд. маънои калимаи ҳисор қалъа ҷойи иҳоташуда бо девор мебошад. дар аввали асри ҳашт водии ҳисор аз ҷониби арабҳо тасарруф шуд ва онҳо ба хотири оне ки ин водӣ бо кӯҳҳо иҳота шудаанд ва дар ин ҷо қалъаи бузурге ҳаст, ин водиро, ин манотиқро ҳисор ном карданд. то омадани арабҳо то асри ҳашт номи ҳисор шумон буд. шумон дар занду позанди авасто ба маънои ҷойи хуб, иншооти хуб омадааст. ҳисор яке аз шаҳрҳои қадимтарини осиёи марказӣ ба ҳисоб меравад. албатта дар ҳисор ҳамчун табиати зебо, боду ҳавои хеле форам ва заминҳои ҳосилхез аз замонҳои қадим то имрӯз дар ин водӣ ба ҳисоб мерафт. бояд тазаккур дод ки ҳисор яке аз шаҳрҳои мебошад ки дар ин ҷо ҳам ҳунармандӣ, тиҷорат густариш ёфтааст. ҳисор ба гуфти сарчашмаҳо маркази савдову тиҷорат ва мубодилаи молу колон на танҳо дар ҳудуди қаламрави тоҷикон, балки дар саросари осиёи марказиву кишварҳои дуру наздик будааст. таърихдонону таърихшиносон баронанд ки маҳз вуҷуди ҳисор дар канори роҳҳои бузурги тиҷоратӣ, мисоли роҳи абрешим, дар пешрафти савдову тиҷорат ва фарҳангу тамаддун нақши бориз гузоштааст. гуфтан дар кор аст ки ҳисор дар водии ҳисор хусусан 350 шаҳрҳои қадимтарин вуҷуд доштанд ва ин шаҳрҳо то замони мо қисман боқӣ мондаанд. он талу теппаҳое ки имрӯз дар ин ҷо ба чашм мерасанд, аз он гувоҳӣ медиҳанд ки дар ин ҷо гӯем ки шаҳрҳои қадимтарин вуҷуд доштааст ки онҳо роҳи тиҷоратии худро низ доштанд. шаҳри бостонии ҳисор яке аз шаҳрҳои қадимаи тоҷикистони азизамон мебошад. ин шаҳр дар гузашта яке аз шаҳрҳои шоҳроҳи бузурги абрешим буд. як шохаи ин шоҳроҳ аз тариқи водиҳои рашту ҳисор гузашта аз ин шаҳр убур карда ба тарафи балх мерафт ва чӣ хеле ки рафаэл пампелли, як олими амрикоӣ, дар китоби худ тадқиқотҳо дар Туркистон менависад, он шохае ки аз водии ҳисор мегузашт, он шохаи шоҳрои абрешиме ки аз водии ҳисор мегузашт, яке аз шохаҳои муҳим буд ва шаҳри ҳисор ҳамчун шаҳри транзитӣ байни балху чин истифода бурда мешуд. шаҳри ҳисор бо хидмати таърихии беш аз 3000 сола яке аз муҳимтарин маркази иқтисодиву фарҳангии тоҷикон ба ҳисоб мерафт. касбу кор дар ин шаҳр равнақ дошт. ҳузури ҳунармандону косибон ва бино ёфтани мадрасаҳои илмомӯзӣ дар равнақи ҳунару фарҳанг, саводу илм мусоидат мекард. ҳисорро аз тарафи маркази илмомӯзӣ низ медонистанд, зеро дар ин минтақа мадрасаҳои бузурге бино ёфта буд ки шогирдон аз устодони соҳибилм таълиму тадриси саводу хат мегирифтанд. дар ин ҷо асосан он биноҳое ки санъати масалан бинокории мардуми гузаштагони мо далели гувоҳӣ аст ки қариб 11 биноҳои тарзи гӯем ки ба худ хос сохта шудааст. хусусан мадрасаҳое ки дар ин ҷо мадрасаи кӯҳна ва мадрасаи нав. масалан мадрасаи кӯҳна бо як тарзи намуди гӯем ки балхӣ
бо нақши нигори балхӣ сохта шудааст ки ин дар осиёи марказӣ беҳамто аст, зеро ки нақши ҳамин гӯем ки мадраса дар ягон ҷо дида намешавад, ба ҳамин тарз дида намешавад. Яъне ва як хусусияти хоси худро низ дошт. Инчунин дар ин мадраса ба ғайр аз утоқҳое ки дар ин ҷо масалан толибилмон илм мегирифтанд, дар ин минтақа бинобар ҳузури мардумони соҳибкасбаш ҳунарҳои оҳангарӣ, сафолпазӣ, кулолгарӣ, заргарӣ, гилембофӣ, атласбофӣ ва хушнависӣ хеле ривоҷ ёфта буд ки молу колои мардуми Ҳисор дар бозор миёни тоҷирони хориҷӣ баҳову арзиши худро дошт. хусусан дар ин ҷо бештар бо оҳангарӣ, мисгарӣ, кулолгарӣ шӯҳрати худро ёфтааст. Ҳисор дар ҳунарҳои ки ман дар боло гуфтам, ман як мактаби махсуси худро низ дошт ва он бозёфтое ки аз гӯем ки вақти кофтуковҳои археологӣ дарёфт гардиданд, бисёр осорҳо бо тарзи ҳамон худаш боқӣ мондааст. Ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки яъне кулолгарон як мактаби махсуси худро бо гӯем ки ашёҳои кулолгарӣ диққати ҷиддӣ медоданд. ҳисор чун сарзамини кӯҳан ҳар гӯшаву ҳар қитъазаминаш таърихиву бостонист, ки дар худ асрору муъҷизаҳои таърихи қадимаи мардуми кӯҳанбунёди тоҷикро нуҳуфта дорад. миёни ёдгориҳои таърихии ин сарзамин гаронарзишу шӯҳратдорашон қалъаи Ҳисор бо ёдгориҳои дар канори хеш дошта мебошад. қалъаи бегнишини Ҳисор дар тамаддуни пурғановати тоҷик саҳифаҳои рангину пурмазмун ва маданияти моддиву маънавиро мемонад. қалъаи Ҳисор ёдгории бостонӣ, меъморӣ, қадимтарин осорҳое ки аз дохили қалъа ёфтанд ба давраи неолит, яке аз давраҳои санг тааллуқ доранд. аз атрофи чашмаи аскархонаи қалъаи Ҳисор олатҳои сангӣ ёфтанд ки тақрибан 6-8 ҳазор сол таърих доранд, яъне ки сол доранд. баъдан аз дохили қалъа бошад, умуман қалъаи Ҳисор ба се қисм ҷудо мешавад. қисмати баландтаринаш шоҳнишин буд, қисмати дуввумаш уштурхона ном дорад, ҷои зисти хизматгорон, ҷои амбор, ҷои аспу шутурҳо буд. аз қисмати шимолу шарқии он қисмати қалъа, яъне уштурхона, соли 2014 бостоншинос Татьяна Филимонова як ҷасад ёфт ки мансуби давраи биринҷ аст. 4200 сол дар назди ҷасад ҷомҳо буданд, кӯзаҳо буданд. яъне ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳанӯз дар давраи биринҷ низ Ҳисор, яъне ки аз ҷониби одамон аллакай гӯем сукунат мешудааст. яъне дар қалъаи Ҳисор гӯем ки яъне як маркази тиҷоратӣ, маркази савдо боқӣ монда буд. ва масалан мо аз қисмати қалъаи Ҳисор табарсанги мисино ёфтем, ки ин ҳам яке аз бозёфтҳои нодиртарини таърих ба ҳисоб меравад, ки ин бозёфт аз он гувоҳӣ медиҳад ки дар ин ҷо яъне дар давраи хеле қадимтарин мисгарӣ низ яъне вуҷуд доштааст ва табарҳое ки дар ин ҷо ёфт шуданд гувоҳи ҳамин гуфтаҳои болост. гуфтем аз он лиҳоз ки Ҳисор дар масири роҳҳои бузурги тиҷоратӣ чун роҳи Абришим қарор дошт, тараққиёташ тадриҷан баланд буд ва маҳз қалъаи Ҳисор низ дар ин росто нақши бориз мегузошт, зеро қалъа ҳамчун маркази маъмурии ҳокимон буд. қалъа дар пешрафти савдову тиҷорат роли бузург дошт, зеро дар канори қалъа корвонсарои бузург буду дар як қисмати дигар биноҳои маишӣ ва дар миёни майдони регистони қалъа бозори бузурги тиҷоратӣ вуҷуд доштааст. қалъа ҷои ҳокимнишин албатта дар он ҷо беки Ҳисор дар ин ҷо мешишт ва то яъне барҳам хӯрдани гӯем ки аморат
дар ин ҷо бекигирӣ вуҷуд доштанд. беки ҳисор дар ин ҷо иморати хеле гӯем ки бо як тарзи намуди худаш дар ин ҷо амал мекарданд. Резиденсия яъне ҷое ки қабулгоҳ буд аввал ва ҷое ки масалан меҳмонхонаи худаша доштанд. Инчунин дар ин биноҳои маъмурӣ ҳам ба ҳисоб мерафтанд. ба ғайр аз он биноҳое ки бек дар ин ҷо зиндагӣ мекард, гуфтанд дар кор аст ки ин ҳамчун биноҳои маъмурӣ низ буд. бек метавонист ки аз ин ҷо ба тамоми манотиқи худ яъне чӣ кунад, назорат кунад, яъне роҳбарӣ кунад. сарчашмаҳои бостонӣ бар он назаранд ки бино ёфтани қалъаи ҳисор таърихи кӯҳан дорад ва ҳар бор пас аз тохтутозҳо хароб гардид, вале боз ҳам аз дасти мардумони ободкору созандаи ин минтақа бино карда шуд. яъне пойдевори қалъаи ҳисори шодмон аз бостонӣ будани ин мавзеъ шаҳодат медиҳад. Михаил Михайлович Дьяконов соли 1946 дар назди дарвозаи қалъаи ҳисор коиши бостонӣ гузаронд. ӯ менависад ки ин дарвозае ки ҳоло мо мебинем болои дарвозаҳои харобшуда сохта шудагиаст. яъне ки пойдевори дарвоза зиёда аз 2000 сол таърих дорад ва аз рӯи гуфти бостоншиносон зиёда аз 16 маротиба ин дарвоза вайрон шуда аз сари нав сохта шудааст ва ҳоло ҳам вақте аз дарвоза медароед, аз дарунтар дар ду тараф боқимондаи деворҳоро дида мешавад. аз хишти пухта, санги дарё, санги сурх, онҳо боқимондаи дарвозае мебошанд ки дар асри 10 сохта шуда буданд ва дар асри 13 аз ҷониби муғулҳо он дарвоза вайрон шуда буд. қалъаи ҳисор дар ҳудуди 86 гектар бино ёфта яке аз муҳимтарин ёдгориҳои таърихиву фарҳангии тоҷикистон маҳсуб меёбад. имрӯз қалъа ҳамчун маркази фарҳангӣ ва осорхонаи зинда барои ошноӣ пайдо намудани тамошобин аз таъриху тамаддуни миллати тоҷик хизмат мекунад. майдони пеши қалъаи ҳисор бозор буд. майдони регистон ном дошт. як сарбози рус Литвинов дар хотираи худ менависад ки ҳатто шабҳо дар он бозор савдо мекарданд. кӯзаҳои пур аз равғанро оташ мезаданд ва шаб мисли рӯз равшан буд. соли 1863 як ҷосуси инглис, ҷосусе ки ба британияи кабир кор мекард, Армени Ванбери аз Маҷористон ба Осиёи миёна барои ҷосусӣ омада буд. ва ӯ дар китоби худ менависад ки дар ҳисор кордҳо, шамшерҳои беҳтарин месохтанд ва дар Осиёи миёна онҳо яке аз беҳтарин гӯем шуморида мешуданд. ва ҳамин хел то асри 18 густариши ҳам ба чин дошт. дар ин ҷо маркази гӯем ки савдо буд ва хусусан дар ҳисор шабона ҳам омода онҳо масалан аз ҳудуди русия, аз ҳудуди чин ва дигар кишварҳо омода дар ин ҷо савдо мекарданд ва маҳсулоти худро ба фурӯш мебарварданд. тибқи нишондодҳои таърихӣ, ҳисори Бостон дар гузаштаи дур зери итоати давлатҳои гуногун қарор доштааст. бояд гуфт ки дар оғози садаи 20 ин қалъа тахтгоҳи беки ҳисор шоҳи мардонқул будааст. ҳисор ва қалъаи он дар ҳама давру замон барои мардумону сокинонаш новобаста аз нооромиву тохтутозҳои беку амиру шоҳони замон хурраму ободу зебо буд. як олими, як рӯҳонии чинӣ, як роҳиби будоӣ вақте ки ба Ҳиндустон ба омӯхтани дини будоӣ мерафт дар асри 7 аз ин водӣ гузашт кард ва дар китоби худ давлатҳои ғарбии империяи Тан менависад ки шаҳри Шумон, давлати Шумон аз шарқ ба ғарб 200 километр ва аз шимол ба ҷануб 100 километр тӯл мекашад. ва ӯ навиштааст ки мардуми ин водӣ он замон аз пашм, пахта, абрешим маъто мебофтанд, маъто тайёр мекарданд. умуман ҳисор дар ҳайати бисёр давлатҳо буд, бисёр империяҳо. империяи ҳахоманишиҳо асри 6 то милод,
баъдан империяи искандари мақдунӣ, селевкиён, юнону бохтарӣ, кушониён, сосониён, арабҳо, баъд аз арабҳо сомониён, ғазнавиён, хоразмшоҳиён, муғулҳо, темуриён, шайбониён ва аз соли 1868 бошад ҳисор пойтахти бухорои шарқӣ шуд. бухорои шарқӣ гуфта минтақа аз термизи узбекистон то дарвози тоҷикистон буд ва ки дар ин бухорои шарқӣ 6 бекигарӣ буд. бекигариҳои ҳисор, қабодиён, куллоб, балҷувон, қаротегин ва дарвоз. дар 6 бекигарӣ ҳисор пойтахт ҳисоб мешуд. соли 1920 тирамоҳ охирин амири аморат Саид Олимхон бо сабаби оне ки армияи сурх Бухороро гирифт, фирор карда ба ҳисор омад. 6 моҳ дар ин ҷо ҳукмронӣ карда, баъдан рӯ ба ҷониби Куллоб кард, аз он ҷо ба Афғонистон рафт, ба Кобули Афғонистон рафт. баъд аз оне ки ҳисор аз ҷониби армияи сурх тасарруф шуд, давлати шӯравии Тоҷикистон таъсис дода мешавад ва Душанбе яке аз деҳаҳои бекигарии ҳисор пойтахти Тоҷикистони шӯравӣ шуд. эълони таъсисёбии ҷумҳурии шӯравии мухтори социалистии Тоҷикистонро дар назди дарвозаи қалъаи ҳисор карданд. агарчи дар масири таърихи чандин ҳазорсола ҳисор ва ёдгориҳои бостонияш чун қалъаи ҳисор побарҷо буд, вале бо ба сари ҳокимият омадани ҳукумати шӯравӣ қалъа ва ёдгориҳои ҳисор ба хоккада мубаддал гаштанд, ки хеле дарднок буд. умуман як солҳои бистум як шиори зараровари шӯравӣ ҳамин буд ки дунёи кӯҳанро зеру забар карда дунёи нав месозем ва ҳар чизе ки бо дин, бо таърих, бо гузашта, бо феодалон алоқамандӣ дошт, вайрон мекарданд, аз байн мебурданд. ҳисор низ дар рӯйхати чунин ҷойҳо дохил шуд. аксарияти ёдгориҳо, аксарияти биноҳои шаҳри бостонии ҳисор вайрон шуданд. бо ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар кишвари мо тамоми соҳаҳо нумӯ кард, ки фарҳанг аз ҷумлаи онҳост. дар миёни авҷи ин нумӯ карданҳо ёдгориҳои таърихӣ низ кашф шуда эҳё гардид ва қалъаи ҳисор чун дурдонаи таърих бозкушоӣ шуда муаррифии оламиён гардид. бояд як чизро қайд кард ки ҳисори таърихӣ аз термизи узбекистон то файзободи тоҷикистон тӯл мекашид ва дар ин ҷо як қалъаи ҳисор набуд. қалъаҳо бисёр буданд, марказҳо бисёр буданд ва қаратоқи ҳисор зиёда аз 20 намуди матоъҳои гуногун мебафтанд ва абрешими ҳисор дар Осиёи миёна шӯҳрат дошт. дар Осиёи миёна яке аз абрешими беҳтарин. дар аморати Бухоро ҳисорро нондони Бухоро мегуфтанд. дар замони соҳибистиқлолии кишвар тамоми ёдгориҳои дарёфтгардида аз ҳудуди шаҳри ҳисор ва қалъаи ҳисор дар осорхонаи таърихию кишваршиносии шаҳри ҳисор мавриди тамошои бинанда ва дӯстдорони таърих ба таври хеле зебо ба намоиш гузошта шудааст. ин осорхона бо дарбар доштани ёдгориву бозёфтҳои таърихии ҳудуди ҳисори бостон дар муаррифии фарҳангу тамаддун нақши бориз дорад. албатта бозёфтҳо хеле бисёр ҳастанд. ин бозёфтҳои тасодуфӣ гӯем хато намекунанд. ба ғайр аз бозёфтҳое ки археологҳо дар он ҷо кофтуков мекунанд, бозёфтҳои тасодуфӣ пайдо шудаанд. хусусан дар деҳаи шоли боло ба мутааллиқи асрҳои 12 бисёр гӯем ки ҳамун маҳзани гӯем ки асрҳои ҳамун давра, хусусан табақҳои мисин, он маишӣ ки мардуми мо аз ҷиҳати маишии моддӣ ба худашон чӣ буданд истифода мебурданд пайдо гардид, ки зиёда аз 58 дона ба ҳисоб мерафт. ҳатто чироғҳо, дегу табақҳои мисин хеле бисёр пайдо шудааст.
البته وقتی که تماشابین یا که تماشابین خارجی میبیاد از آثارهایی که ما در آشیانه یکم گذاشتیم این آثارهای مدنیت حصار نام دارد. این بسیار اون دوره آخر عصر نئولیت است و بیشتری سنگ ها هست. بازیافتا از گفتم که از سنگ ساخته شده است. حتی نمودهای خیلی گوناگون دارد. سنگ ها با یک نوکش تیغ، سنگ های برنده، سنگ هایی که شکاف میکنند و سنگ ها گوناگون هستند. حتی تبر سنگ ها هستند که آنها رو به شکار میبرند، استفاده میبرند. با خواجگی مثلا کشاورزی استفاده میبرند. این همش گویی آنند که گذشتگان ما از طرزی گوییم که نمودی طبیعت که میدادند با آنها از آنها دست کشیده خودشون به استحصالات یعنی به سایه کشاورزی علاقه در دوره‌های قدیم یعنی گذشتند. اینجا بیننده از گذشته حصار بوستون، روزگار مردمان این منطقه و در نهایت از حیات اقتصادی، اجتماعی، سیاسی و فرهنگی و عنعنه و عرف و عادت نیاگان خویش آشنا می‌گردد.